дар саросари кишвар кам касоне ҳастанд ки аз сарнавишти панҷгонигҳои ноҳияи қободиён бехабар бошанд. ҳасану ҳусейн, фотима зуҳро ва биби Ойша, ин тифлакони нозанин ки 3 декабри соли 2020 ба дунё омаданд, на танҳо дар тоҷикистон, балки дар тамоми осиёи марказӣ як рӯйдоди нодир ва хотирмон маҳсуб меёбанд. аз лаҳзаи таваллуд то имрӯз онҳо зери таваҷҷӯҳи ҷомеа ва меҳрубониву ғамхории пайвандон қарор доранд. дар арафаи рӯзи модарон ва соли фарҳанги китобхонӣ мо аҳли эҷоди рӯзномаи хатлон тасмим гирифтем то аз аҳволи ин тифлакон хабардор шуда ба онҳо китобҳои кӯдаконаро ҳамчун ҳадия тақдим намоем. дар ин баробар аз аҳволи модари онҳо бохабар бошем, зеро 5 баҳор аз умри ин дустро якон сипарӣ шуд ва масъулияти нигоҳубини онҳо барои модар бештар гардид. баробари ворид шудан ба ҳавлӣ, модар овораи кори рӯзгор буду, тифлакон дар давутоз ва овораи бозиҳои кӯдакона. онҳо дигар он тифлакони яксолаву дусола не, балки ҳар яке дорои хислату ҳаракатҳои худ буданд. Амазгори мадона як инсон тавона, сир фузурмай тавона, якасай варвона. фотима дар ин сину сол миёни дигарон каме чаққону чолок аст. ҳасан бошад аз ҳама зираку беқарор, ҳусейн камгапу ором ва зуҳрою биби Ойша бошанд каме оромтабиату дӯстдори бозиҳои шавқоваранд. модари кӯдакон Дилноза Маҳмадова гарчанде ҷавон аст, вале бо меҳру садоқат ва сабру таҳаммул аз ӯҳдаи нигоҳубини тифлакони худ мебарояд. нигоҳубини як тифл ҳам заҳмату шабзиндадориҳои зиёдро талаб мекунад. пас тасаввур бояд кард ки парастории 5 тифли ҳамсину сол то чӣ андоза мушкил ва заҳматталаб аст. ин ҳолат масъулияти парасториро дучанд афзуда, сабру таҳаммул ва қувваи зиёд металабад. тибқи нақли Дилноза Маҳмадова, модари кӯдакон масъулияти нигоҳубини 7 фарзанд барои ӯ каме мушкилтар шуда аст, зеро онҳо аллакай 5 сола шудаанд. хушбахтона модари ҷавонро дар ин масъулияти сангин на танҳо ҳамсараш, балки хушдоман ва ҳамсояҳо низ дастгирӣ мекунанд. ана ин кӯчаҳо очам нахонаш, мана ин аком мешава, мебаранд, меёранд, камтара кор дошта бошам, рой мекунам, нигоҳ кардам истам. худамон корама кадам грамбат набошам, ҳамқа хонара чӣ када мепартояд, дидем ку хона чӣ хел шахорафте. ӯ шукрона аз он мекунад ки кӯдаконаш ҳамасиҳату саломат ҳастанд ва ҳастии онҳо барояш хушбахтии бузург аст. ҳамин тавр сарнавишти панҷгонигҳо ва зиндагии пур аз меҳру муҳаббати онҳо на танҳо дар як хонавода, балки барои тамоми ҷомеа як намунаи рӯшани аз меҳру садоқат, заҳмату масъулият ва муҳаббати беканори волидайн ва фарзандон мебошад. шабҳои бедорхобӣ, заҳматҳои модар ва нигоҳубини 5 кӯдаки ҳамсину сол каме мушкил аст, аммо то ба ин сину сол тарбият намудани онҳо ин худ шаҳодати қаҳрамонии модар аст. бо нишони қадрдонӣ ва дастгирии ҳайати эҷодии рӯзномаи хатлон ба панҷгонигҳо тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим намуд. ин лаҳзаи хурсандӣ барои кӯдакон ва модари онҳо рӯҳбаландкунанда буд, зеро таваҷҷӯҳ ва ғамхории ҷомеа ба онҳо хеле муҳим аст.